Тамошобинони азиз, грандиозный акция рафтестай, нигоҳ кунед 50% акция рафтестай. Ҳар он чизе ки мебинен ку як баробар арзон шудагай. Бовар кунед ҳам хазурай борошонам ко хушрувай. Ира бинен 150 сомона 75 сомона намхе крутачои фасон. Дар анами нуқтаи савдои ҷара навк шудаган. Ҳар он чизе мегирем бовар кунед ҳам хушрувай ҳам арзон. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза байни 11 ва 12 мешава. Наҳам қатор мара қамашонам мемонам. Марамат барои ид омада ҳатман харидорӣ кунен. Тамоми намуду шастай аз ами размерои майда сар карда то чанд солара дорем? То 8-9 солара размер меёбен. Анам хе кртачои фасон, байлни кртои хушру. Ина барои ҳарӯза, барои садигравак. Ҳама намуду шастай бо нархое ки дидестен ку оптовиш бо арзони арзонай. Тамошобино марамат муроҷиат кунен бо ҳамроҳи хичон. Ҳам суҳбат шавен, доставка доран. Касе омада наметонад нависен, доставкатон мекунам. Шок. Духтарако нигоҳ кунен. Акция калонтарин рафтестай даранам хе кртачои фасон ки размерошон то 8-9 солара ҳастай. Медонен акция эълон кардагиян 75 сомон. Успет кунен бори гуанҷоям хушучай. Ина барои ид метонен ки аз ҳозира харид кунен бо нархи арзон. Духтарако оптовиам доран, оптовиш боз ҳам арзон мешада. Марамат биёен. Бозори Корвон иҷара навк шудаган. Духтаро успет кунен тамом нашава. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. Мара қамошонам мемонам дар рӯи экран. Агар ки суроғара наёфтен ё ки доставка хостен марамат муроҷиат кунен. Ҳамроҳи хичон бо ҳам суҳбат шавед. Интихоб бовар кунед хеле ва хеле зиёдай. Ҳама намуду шастай нархҳо ку беҳтарин нарх арзони арзон 75 сомони юра бинен. Духтарако супер акция рафтестай бовар мекунен. Нигоҳ кунен, успет кунен биёен барои ид харид кунен. Ҳам хушрай кртачо ҳамино 300 сомон кам набудан. ҳози акция рафтестай медонен нархошон 150 сомон шудагай. хитони набинен охи кртачои фасони шлефдор ҳастай. Яъне ин моделако ҳастай охим хохшро остиндор бе остин чи моделе дар корайтона размерош кати бори нав омадагай акцияи идона сардодаган марамат бо медонен оптови доран. Оптовиш бо арзон меша. ира виден чӣ хушрувае ҳамагӣ 150 сомон 300 сомон кам нести крто. духтарако марамат ма рақамашонам мемонам ку омада натонен бинависен хучон шумода доставка мекунам. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. Барои маълумоти бештар марамат бо якша бинен. Вай ира бинен охи чӣ хушручаяй. Накидка дора бо харидорош раҳ даян. ина нигоҳ кунем бо ин моделшам ҳастай 150 сомон. кадомеша мегиред ҳамун намучая бурак нишонтен ана мира ира бинен охи чӣ хушрӯй ай дига цветшам ҳастай. марамат бинависен бо ҳамроҳи хичонам суҳбат шавен. то размерои 8-9 солара размер ҳаста. ями размери майда сар када то 8-9 солара размер меёбен. иқайш хушрувай духтаро бовар кунен навинкода гап нест. нарх ку нархҳои беҳтарин. Бозори Корвон тарафи Тило бозор 12 дарвоза 9 қатор. акцияи беҳтарин рафтестай распродажаи анамхе кртои фасон. духтарако марҳамат каседа дар кора нигоҳ кунен 50% скидка рафтестай 250 сомона 125 сомон шудагай. нигоҳ кунен да духтарако чӣ хушрӯан 125 сомон кадомеша мегирен ай 250 сом 125 сомон шид. ё хушрӯай ки ҳаррӯза садикдам пушан хушрӯай кудако ягон ҷо рафтан даям фасонай. хулас ина марҳамат байлниш дар корай ё ки намхе платишкои саб бука китобистона дар корай ҳатман анами нуқтаи савдо биёен акцияи бо раҳмона рафтестай. тамошобино бозори Корвон тарафи Тило бозор марҳамат хушрӯй ҳастанд бори гуанҷои ҳамаш. тарафи Тило бозор байни 11 ва 12 дарвоза 9 қатор. размерако бошанд ҳамаш ҳастай. мана то 8 сола 9 солара размер меёбен. ай ҳами ай чанд сола сар меша? ай новорождённый сар мешадай размерошон то 8 сола 9 солара размер ҳастай. иҷада платья бисёр ай духтарако. шумо агар наворда хушрӯ надида бошен ку нависен хичон бор аз моша мепартоян ба ҳазур тамошо карда интихоб кунен. намхе кртачаакои фасону арзон мекофтен духтаро ира бинен бо накидка дора катиш. як нуқтаи савдода акция рафтестай бовар мекунен. инамхе кртачаои хушрӯра 75 сомон кардагиам бовар мекунен. ина марҳамат каседа дар корай ай размерои новорождённи сар карда то намин
7 сола 8 солара размер доранд. ира бинен хи 16 хушро 75 сомон шудаги. беҳтарин нарх 75 сомонак духтаро. бозори Корвон, тарафи Тилло бозор, байни 11 12 дарвоза 9 қатор. Марамад ма рақамашонам мемонам. Иҷода ҳам х бисёр ай вариант. ира бинен х бисёр ҳам х хушру. Ина 150 сомон будай. ҳози нархошон 75 сомон шудаги. Ина қисман бинен да чӣ хушру чаян. ҳамаи ҳамин 75 сомон. рақамо ҳаст. барои маълумоти бештар марамад муроҷиат кунед. доставка доранд.